Инаша ба мехонем. Чархи гардун чизои зиёд менависад. Чӣ навиштагӣ? Чархофалако, маро ба чарх овардӣ, чарх бизан, чарх бизан, гардаме. Инам ба мехонем. Овоза. О, чӣ навиштагӣ? Овозава одам хар шудааст. Ё. Хондира. Тоба. Одам хар шудааст. Эҳе, ҳаминам аку овоза шуд меакун, ҳаминам навигари ми гап ми. Ҳамин ман хелом ягон хар одам шудааст. Оила. Ку оила, оила, ана кубе, ман хонам, кубе. Нуқра худашро ба дарё партофтанист. Маслиҳати шуморо хоҳонам, хонандагони азиз. Чӣ маслиҳат метиҳем нуқра? Маслиҳат, маслиҳат ҳамин ки аку одам як ҷо сафар кунад, бояд аз сафараш нагардад да. Аз сафар гаштан кори безебай. Кори имзоро ба фардо нагузорада. А, аку ҳамин мардак боша, пардан гирад. Ҳамин мардак боши, нуқра парто худата. Ку тагаш ба чӣ навиштагӣ? Гулмоҳӣ косаи отоларо ба сари хушдоманаш чапа кард. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба ман маслиҳат диҳед. Аку маслиҳат аз шавҳарат пурс, ҷӯраҷон. Ку, ку, бо газетаро бинем. Сипар. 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 Ку. Ҷинояткор тираш хок хӯрд. Чӣ хеле? Чӣ тарз? Ҷинояткор ба корманди орган ҳамла намуда, мехост яроқро бо зӯрӣ гирад. О, аблаҳе! Хушбахтона, дар даруни ғилоф ба ҷои яроқ семечкаи шӯрак будааст. Ҷинояткор синаашро сипар карда гурехт. Тафтишот идома дорад. Дунё, дунё, ана гапҳои зиёд месад, ба диққат бошитон. Ҷорҷ Буш вақтҳои охир механдад. О, мардак пул дорад, механдад, гирья кунад ме? Аҷоиб одам. Сиёҳпӯстонро тоҷикӣ меомӯзанд. Фахриддини Малик. Ҳофиз будам, бача. О, тоҷикӣ медонад, тоҷикиро медонад. Фирӯза, аку занако чӣ менависта бошанд? Ба як мард кам аст. Маҳбуби дили занҳо. Парда Қосим. Муҳаббат ва оила. Гӯш кунед, гӯш кунед, зераш қизиқаш омасада. Марди миёнаи 90сола мехоҳад бо зани 30 то 35сола оилаи солим барпо намояд. Суроға ю 124. Ю, ю. Инаш бин. Зани ҷавон 74сола дар умраш чинор мондагӣ нест. Зани ҷавони 74сола мехоҳад бо марди 45 то 50сола, аку таба бинетонда, аку. Оила бар. Оила барпо кунад. Аз дар бораи худаш маълумот, дар бораи худаш: шавҳар кардагӣ ду маротиба, шавҳари аввалаш дар ҷанги бузурги ватанӣ ҳалок гаштааст, шавҳари дуюмашро худаш куштааст. Суроға 3 w u u u ғамзагул ру и 74. Инашам ба мехонем. Шумо мида хат кунед, w мида рӯй кунед. Э, биё, сари бебалома да бало намон ту.